салом алейкум бародарон ва хоҳарони дур аз ватан, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Ман ҳастам бо шумо Али Акбар. Имрӯз дар бораи ҳамон нафароне ки бо пиронсолон кӯдакбозӣ мекунанд ва онҳоро масхара мекунанд, барои онҳо якду сухан мекунем. хуш дӯстони азиз, имрӯз дар бораи ҳамон бародароне ки ва на танҳо бародарон, балки хоҳароне ҳастанд ки дар Инстаграму Фейсбуку дигар ҷо занакое ки мисол аз ақл берун ҳастанд ва мӯи сафедоне ки ба сину соли падарашон ҳастанд масхара мекунанду дигар ба онҳо камера мекунанду дар шабакаҳои иҷтимоӣ мемонанд барои худшон ки кори хуб аст. ман нахостам ки видеоамро дар ҳамин видео гузорам, барое ки намехоҳам ки дубора мақсад чӣ шавад. барои ҳамин аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ин кори шӯхӣ нест, кори бозӣ ҳам нестай. мисол як мусафеда мебинен, қакишон дигар рафтор мекунен, видеошон мекунен ва ё намедонанд чӣ гуфтестанд. барои ҳамин илтимос мекунем ки ҳамин корҳоро накунем. бародарони гиромиқадр ва мисли падаратон ҳастанд. падароне ки чӣ гуфтестанд, ҳамон намедонанд чӣ гуфтестанд дар ҳамин видео. шумо саволшон метиҳанд ва ё ҷавоб метиҳанд. яъне кори хуб нестай. бозӣ накунен. ба сини соли падартон ҳастай, ба сини соли модартон ҳастай. дар Инстаграм мепартоен видеошона. ай бас бародар. барои ҳамин дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам, эҳтиромона хоҳиш мекунам, ҳамин корҳоро накунен, дар интернет напартоен. ҳар як инсоне ки дар интернет суҳбат мекунад, аз худаш боварӣ дорад. барои ҳамин кори шӯхӣ нестай. ба ҳар роҳ мебарад интернет. илтимос ҳамин мӯи сафедоне ки сину солашон ба сину соли падарамон ҳаст, сину соли модароне ки аз ақл берун ҳастанд, ба сину соли модарон ҳастанд. барои ҳамин аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳамин кора накунем. як бародари дигара мӯи сарша ким чихел када ин андроид гуфта, масхара неста. ягон ҷои шӯхӣ ҳам нест, ягон ҷои хандаш ҳам нест. ва ё намедонанд ки шумо камераш кадестен ва намедонанд ки камера чӣ аст. бисёри мусафидон намедонанд ва шумо масхарабозӣ мекунед, дар интернет мепартоед. агар дар пеши ҳамсояш чикор мекунад, я ҳамсояш мебинад чӣ мегӯяд, шумо ба як тариқ кӯдакбозиш кардаен, ҳар саволшон метаҳед, мисол айб аст, шарм аст. ман ҳамчун як ҳамватан ман мехоҳам ки ислоҳ кунам. дигарш дар дасти шумои бародар. кори шӯхӣ нест, кори масхарабозӣ нест. ва фақат як хоҳиш кардам аз шумо, дигарш дар дасти шумо. ҳамин қадар суҳбат кардан будам. видеоро ман бисёр дароз кардан намехоҳам, бисёр гапи бемаъниам задан намехоҳам. фақат мегӯям ки ба пиронсолону аз ақл берун будагӣ хоҳарону апо ако кордор нашен, монем ба ҳоли худшон, масхарабозишон накунен, видеошонам накунен, дар интернетам напартоен. барои шумо масхара нестай. кори товба бояд товба кунед. аз ақл берун бародарон хоҳарон ҳастанд, кордор нашен, мон ба ҳоли худшон раванд. ҳамин қадар суҳбат кардани будам. видеоро падилица кунед ки дигарон ҳам тамошо кунанд, шояд як ибрате мегиранд. дар видео ҳатман лайк конед ки ба дигарон раванд тамошо кунанд ва дар канал обуна шавед. боқӣ дар паноҳи худованд бошед.